билети ҳавопаймо назар ба як моҳи гузашта тақрибан 1 баробар қимат шуд. майдони парчам дар ноҳияи муъминобод ки Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ карда буд, 1 сол нашуда ба партовгоҳ табдил ёфтааст. дар Хатлон 43 корхона таъсис ёфта, 49 корхона аз кор мондаанд. миёни шаҳрҳои Бухоро ва Душанбе парвози мустақим роҳандозӣ мешавад. билети ҳавопаймои самти Душанбе Москав боз қимат шудааст, аммо мақомоти дахлдор кӯшиши паст ё танзим кардани нархро надоранд. ба иттилоъи хабаргузории пресс-сатиҷӣ, чанде аз мусофирон дар назди марказҳои билетфурӯшӣ маъруф ба зилёнӣ гуфтанд, ки нархи гарони билет ба ҷайбашон мувофиқ нест, аммо илоҷи дигаре надоранд. билет аз 5700 сомонӣ болост. манба менависад, мусофирони самти Русия аз он нигарон ҳастанд, ки нархи билетҳои парвоз аз Тоҷикистон ба Русия якбора боло рафта, назар ба як моҳи гузашта тақрибан 1 баробар зиёд шудааст. то ҳол сабаби якбора гарон шудани нархи билетҳои ҳавопаймо аз самти Тоҷикистон ба Русияро ширкатҳои ҳавопаймоӣ ва ниҳодҳои танзими нарх дар бозор шарҳ надоданд. аммо ба назар чунин мерасад, ки яке аз омилҳои болоравии нархи билет мавсимӣ мебошад, зеро дар ин шабу рӯз хоҳишмандони сафар ба Русия хеле зиёд шудааст. гуфта мешавад, бо вуҷуди қимат будани билет дарёфти он низ мушкил шудааст. имрӯз дар барномаи Дидгоҳ ки соати 19:30 ба вақти Москав мустақиман аз шабакаҳои ютубии Паём ТВ пахш мешавад, дар бораи авҷи муҳоҷирати саросарӣ ва кундии ҷойи корфармо дар кишвар суҳбат хоҳад шуд. шумо метавонед ин барномаро дар шабакаҳои моҳворавии телевизиони Паём ТВ рӯи мавҷи моҳвораи Ютелсат низ тамошо кунед. майдони парчам дар ноҳияи муъминобод ки ҳоло дар ифтитоҳаш сол нашудааст, ба партовгоҳ табдил шудааст. ин майдон бо иштироки Эмомалӣ Раҳмон раис ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор гирифта буд. дар асл ҳанӯз 4 моҳ нашуда ин майдон ба вайроншавӣ оғоз карда буд. он замон расонаҳо дар ин бора гузориш карда буданд. баъди он чанд рӯз пеш мақомоти маҳаллии ноҳия дар нишасти матбуотӣ гуфта буданд, ки камбудиҳоро бартараф кардаанд. аммо ба иттилои Радио Озодӣ, айни ҳол дарахтон дар ин майдон хушкида ва атрофи он пур аз партов шудааст. гуфта мешавад, дар асл комиссияи ҳукуматӣ майдони парчамро расман қабул накардааст. маълум нест, ки чаро бо вуҷуди расман қабул нашудани сохтмон, онро президенти Тоҷикистон ҳамчун сохтмони ба анҷом расида ба истифода додааст. пояи парчами ноҳияи Муъминобод 45 метр дарозӣ дорад. дар ҳукумати Муъминобод дақиқ намегӯянд, ки барои сохтмонаш чӣ қадар маблағ сарф шудааст. Эмомалӣ Раҳмон президенти Тоҷикистон пайваста ба минтақаҳо сафар мекунад ва дар расми ифтитоҳи иншооти хурду бузург иштирок мекунад. дар гузашта ҳолатҳое ошкор шуда буданд, ки пас аз сафари президент корхонаҳо дигар кор намекунанд ва хароб шудаанд. дар 6 моҳи соли 2022 дар вилояти Хатлон 43 корхонаи нав таъсис дода шуд. ба бештарин коргоҳҳо бо ширкати раис ҷумҳурии Тоҷикистон ҳусни ифтидоҳ бахшида шуд. аммо дар ҳамин давра 49 корхона дар вилоят аз фаъолият боз мондааст, ки аксари онҳо низ бо роҳнамоӣ ва дастуру супоришҳои пешвои миллат ва кӯмаки қайчиаш ба кор шурӯъ карда буданд. қисме аз онҳо корхонаҳои аз фаъолият бозмонда тоза ифтитоҳ шуда буданд. ҳакимзода Қурбон, сардори агентии омурӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон, сабаби асосӣ аз кор мондани корхонаҳоро дар нишасти хабарияш ба фурӯш нарафтани маҳсулот, муфлисшавӣ ва набудани маблағи гардон донест. тибқи иттилои ҳакимзода, бинобар аз фаъолият бозмондани коргоҳу корхонаҳо дар вилояти Хатлон 943 нафар ҷойи кори хешро аз даст додаанд. хабари дар Хатлон аз кор мондани корхонаҳои саноатӣ дар ҳолест, ки Эмомалӣ Раҳмон бо қайчиаш ба суғд рафтааст ва онҷо ба ифтитоҳи корхонае, ки бештарашон дузандагиву барои чанд соат ифтитоҳ мешаванд, машғул аст. намояндагони парлумони Ӯзбекистон хостори роҳандозии парвози мустақими ҳавопаймо миёни шаҳрҳои Бухоро ва Душанбе шуданд. дар ҷаласа таъкид шудааст, ки теъдоди алоқамандии сафар ба Бухоро дар Душанбе зиёд аст ва сокинони ин шаҳри таърихӣ низ таваҷҷуҳи вижее барои боздид аз маконҳои гардишгарии Тоҷикистон доранд. ба ин далел ба масъулини нақлиёти ҳавоии кишвари Ӯзбекистон дастур шудааст, ки роҳандозии парвозҳои ҳафтанаи мустақими ҳавопаймо миёни шаҳрҳои Бухоро ва Душанбе
душанберо дар ҳамоҳангӣ бо мақомоти тоҷикистон баррасӣ кунанд. бухорои шариф яке аз шаҳрҳои камшумор дар ҷаҳон аст ки аз асри 5 пеш аз милод ташаккул ёфтааст ва аз мероси таърихии тоҷикон мебошад. соли 1993 қисми таърихии шаҳр аз ҷониби ташкилоти байналмилалии ЮНЕСКО ба рӯйхати шаҳрҳои мероси таърихии ҷаҳонӣ шомил карда шуд.